Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Чӣ хеле ки мебинед, имрӯз мо видеомона оғоз мекунем аз Корвон. Аз тарафи Тиллобозор рафтум дарвоза. Магазини рақами чанда чимо? 61. Магазини рақами 61 биёед. Магазинои калони хушрӯ, беҳад куртои хушрӯви Туркия ва Гуанҷу доранд. Оз якта ба якта нишон метиҳем. Ламиражошон оригиналай ҳамаш қариб. Ина марҳамат, инаи новинко. Ино чанда? Ишаймая. Ой, пакети мара қариб мебурда. Ино чанди? 350 сомон нархи донаш. То размери 60 дора. Ино якум сортоянд дӯстони азиз. Ина сангчоошон аз наздик бо нишон метиҳам. То ин ки бинед. Оз дуюм сортошам ҳастай ва ёшам навора то охира тамошо кунед, мебинед улушам. Ҳаст инчунин анам хе балши меркая на ино? Ино чанди? Подклад дорам. аз размери 44 то 54 ҳастай дӯстони азиз. Ина марҳамат. Бисёр рангои хушрӯ. Якча қафоша мумкина нишон тиҳед. Қафошунам ино хушрӯай бинед. Ина марҳамат. Дар кор шавад нависед. Касе опту мегира бо арзон мешава. ин нархое ки айни замон шумо мешунавед, нархои донае. Ина қафош. рангошон беҳад рангои хушрӯ, сангчоошонам тоза, якум сорт ҳаст. Инчунин ана ин намудо, ана ин моделои фасон. ина марҳамат. ин ҳам якум сорт дора, ҳам дуюм сорт дора. ина бине чӣ хел хушрӯ. вай ана якум сортуш 450, 500, дуюм сортуш 350. 450 якум сортуш набинед. То размери чандаи? 30? То размери 58 будай. Ана ино чанда? 450 сум оригиналша. Иям якум сорту дуюм сорт дора дӯстони азиз. Фақат размерои калон монда буда дӯстони азиз. Размериш чанда? Трикотажи ғавз аз 44 то 58. нархиш чанда ира? 450 сомон нархи дона. ина марҳамат. инаи чанда? и чанда? халати новинка аз 44 то 54. нархиш чанда? нархиш 450 сомон. 450 сомони. ина марҳамат. бинед чӣ хел халати хушрӯ. метавонед дархост кунед. доставка дорем. дарозош бепочаая? дарози бепоча шуда ҳамин нарх. майлаш. раҳмат. инаи кирта чанда? кирта балшимерка. балшимерка ва 400 сомон. 400 сомон ва мираш. бардои дора. ин то размери 64 размера. то 64 балшимерка будиян дӯстони азиз. ина марҳамат. дар кор бошад балшимеркаям дархост кунед, доставка мешава. инаи чиченко чанда? 400 сомон чиченка. аз он тар кардия ино қиматарак дидам. се ранг дора. то размери чанда чиченка? чиченка то размери 50 52 монда. маламерка. кантарак уския духтошон. фаҳмо. анаи чанда? ламиражи фасон. 400 сомонай. 350 сомонай. 350 сом. инам размерои ай 350 сомон. размери майда мондагая 44 46 50 мондагая. ана бардови светош размери калон мондагая. инаи бардов размери калон ҳаст. яке агар дар кор бошад нависед. и ваёшона якум сортоша дӯстони азиз. оз дигар чизорам нишон метиҳем. вилвет
чӣ тавре ки медонед ин сезон беҳад мода шудагиай вилвет анаузи стилои навош вилвето бинед чӣ хел рангои хушрӯ ино нархошон чанди Ино оптоиш 300 сомон 300 сомон оптои бозам тар арзон мешавад чор ранг дора бо не хаксетан дора донаш чандай донаш 350 сомон нархи донаш ина марҳамат то размери чандаи то размери 44 54 якам тарак ускед 44 54 вале духтуш анамихе чиай узкая дустони азизам мишам аҳамияте худаш притальняй анаи халатои новинка на халати калташ ино нархош чанд будан я бори дигар такрор кунед калташ 450 луивитонш фасон мумкина я бори хел нишонтие на иш аҷоибо размери калониш чандай то размери 54 доштай аҷоиб фасон бамбукош чанди ина марҳамат инаи бамбукшай 450 сомона нархи донаш аҷоиб хушрӯ сангчош ҳамаш тоза якум сорт то размери 54 ҳастай метавонед ки нависед доставка дорем иш серия баъд ина рангои сиёҳ дора баъд инишам новинкая гулша бинед чӣ хел хушрӯ ишам аҷоиб то поёна хел блеск дора на иношам нишонтием и тараф чандай ина ино халатоа фаҷон дон нам дора ино турецкиёш 800 сомон ам инош туркия ҳамин нусхаҳо туркиёшам буда дӯстони азиз 800 сомонӣ ана марҳамат агар дар кор бошад нусхаи гуанҷу боруш ё ин ки туркӣ шумо метавонед интихоб кунед дӯстони азиз иҷада ҳаст бо ламиражои арзонтарак ин нархи донаш 220 сомон будай иноям ламиражои фасонай чӣ хеле ки медонед дар бозор аз занамин 130 сомон сар карда шумо пайдо мекунед ламираж вале ва ё аз рӯи сифат аз рӯи мисол анамин дизайн фарқ мекунанд аз якдигараш на сангчош инчунин дариҷа 220 сомон анамин намудо то размери 52-54 и то чандай духтарак то размери 58 буда ки маламеркам анами чиз ламиражо қариб ҳамаш мехеланд ҳамеша ҳангоми харидорӣ ба назар гиред ки камакак чӣ меистанд притайли меистанд размерои мисол агар шумо 54 гирифтед свободна намеиста агар ки хоҳед ки кушоти хушрӯ иста ҷои 54 58 интихоб кунед хулосам хе бинед чӣ гулакои хушрӯ дора қисми болоям ҳамхелай дар қисми болоям ҳамхел ламиражои фасон иноям 220 ака аҳа анаи тарафам ҳамаш 220 сомонӣ дӯстони азиз ина марҳамат 220-250 нархушон дӯстони азиз иҷада бо ҳаст ламиражои распродажа ино нархошон нархи донаш чандай ина донаву оптум 150 сомон беҳад фасони хушрӯ бинед ино бисёр размер мондагӣ нест барои ҳавай распродажа кардагианд ламиражои намо 220 сомон нашуна и халадокоям размер кам мондагия 300 сомон нархи донаш нархи донаш ҳам хеле ина марҳамат инаи ламиражо дӯстони азиз аз мо агар харидорӣ кунед 130 сомонӣ бинед доставка дора размерошон то размери 54-56 вале маламеркам ами ламиражо қариб ҳамашам хеле маламеркае бинед
агар ки гирифтан хоҳед нависед. Иҷо одам бисёрай ростига камакак ноқулай навор кардан. На ин тарафшам амхе ино размер мондаги нест, расклада гашидагиан. Размерои майда бисёртар мондаги ино.